Ассалому алайкум бародаро, мехостум имрӯз фақат дар бораи гап занам чанд қадар расход мешавад то Англия омадан, ё баъзе бародаро Лондон, Великобритания мегӯянд барои шумо чӣ хеле хуб ай? Ҳамин хел мақсад то Великобритания омадан, то Англия омадан чӣ қадар расход мешавад барои бародарое ки ҳозир 6 моҳа виза гирифтаистанд барои селское хозяйство, барои кори деҳқонӣ хел бигем хубтар мешавад, чунки бисёри бародаро мефаҳманд ва чандин бародаро савол метаҳанд ки чиба мо дар видеоҳо ҳамин қадар ютуба мекунем, ягон бародарое ки ҳамин қадар видео мекунанд аз ҷои коршон, ягон кас точно гуфта намедонад ки чӣ қадар расход мешавад именно барои Англия омадан, барои кор кардан дар ҳамин соҳаи шумо. Чунки чӣ хеле бародаро 6 моҳа виза кардан омадаистанд. Фақат бародаро ма шуморо як чиза хотиррасон мекунам ки ягон инсон точно гуфта наметавонад ки чанд қадар рубл, тенге, лира, сом, сомонӣ ё ва ғайраҳо расход мекунад то ҳамин ҷара меояд. Чунки дар вақти шумо омадан чӣ қадар рубл мешавад ё ин чӣ қадар ба ҳамун нархи шумо ки ин ҳол зиндагӣ кардистен ё ки ин ҳол дар ҳамун давлате ҳастен, чӣ қадар пул мешавад ҳамун доллар. Чунки шумо дар визавои центр доллар месупорен ва омадан донда дастонда фунт мегирем меоен. Мисол ҳозир як кас видео мекунад мега бародаро ма расход кардам, мисол мегирем аз Россия то ҳамин Англияра ман расход кардам 50 000 рубл примерно ё 6 000 рубл. Баъд дигар бародарое ҳастанд ки то 150 000 рубл, то 180 000 рубл расход кардагиянд. Бо ҳамо медонанд хеле ақлшона мегирад ки бихонанд ки и барои як одам гуфтеса ё барои бародарое ки бидан даже то 50 000 омадагияд ба сразу ҳамин комментария ту ҳамаро дурӯғ мегӣ, шумо омад барои подписчики ҳамин фалон бемадона дига менависа мегӯ ки фақат ягон моғол дахондагӣ бошад. Ва ҳамин хотир ман як гап гуфта метавонам ки бародарое ки вақтон камтар ка ҳамин қадар гуфта мешавад ай 60 000 рубл примерно мегирем ай 60 000 рубл то 170 ё 80 000 рубл расход мешавад. И вобаста ба ҳам мекунад ки ҳамун соле ки ҳамун вақте ки шумо омаданен ҳамун ҳолада доллар чанд қадар мешавад ва нархи билет ай ҷои шаҳре ки шумо мепарен меоен чанд қадар мешавад. Мо роз мисол гирифтаистем фақат бародарое ки аз Россия бисёр омадагиянд, чунки мо ба рубл гап мезанем, чунки ҳамо бидонанд. Бидан бародарое ки 6 000 рубл расход карданд, бидан бародарое ки ай 60 000 то 180 000 70 000 рубл расход кардагиянд. И вобаста ба ҳам мекунад ки чунки бисёри бародаро пеш ай муноқишаҳои байни давлатӣ байни Русия ва мақсад Украина буд, ҳам доллар мақсад як меъёри муайяна буд ва ҳам визавои центр дар обично кор мекард, соати кориш туғри буд, мисол кор мекард, бародаро тезтар визаҳошона гирифтанд ва тезтар ҳамун пулашона супоридану хестанд омадан кор кунӣ. Сабабе ки мақсад доллар ҳама чи дар як вақти худаш муайян меъёри муайяни худаш буд, ҳам тезтар омадан, ҳам расходи кам карданд. А вақте ки мо сар кардем ва заявкаша пур карданда, мисол уже муноқишаҳо байни Украина ва Россия сар шид, дигар мисол дер қабул карданд. Ё баъзеҳо гуфтанд ки дигар мисол фирмаи агречар ки мо омадем гуфтанд ки Екатеринбург дигар очни собеседование намегзаронанд, депозит мегзаронанд. Депозит мақсадам 60 фунт стерлинге ки шумо месупорен, гуфтанд ҳам хеле мегзаранд. Мақсад мо рафтем алҳамдулилла шукр Екатеринбург, бародарое ки расходтон шумо ай ҳамин ҷо сар мешавад. Шумо вақте ки ай очни онлайн собеседование мегзарен, шуморо очни собеседование файрод мекунанд. Шумо ҳамун ҳолада мебинед ки нархи билетон чанд мешавад туда обратно. Бародарое ки ҳастен мисол уҷа мерен мехӯрен ё гостиница ҷудо мекунен як рӯз ё ду рӯзе ки шумо дар ҳамунҷа барои очни собеседование месен, ё ҳамаш расход мешаванд бародаро, ё дар ҳамун расходи шумо омадан ҳисоб мехӯрад ки шумо чӣ қадар расход мекунед. Ва ҳастанд бародарое ки мақсад доллар арзон бо қимат шид, именно дар вақти мо ҳатто ҳамун билете ки то Екатеринбург рафта омадан мисол бародаро мерафтанд дар 6 000 ки 7 000 рубл да туда обратно, бидан бародаро ки 14 000 рубл да гирифтанд ё 15 000 рубл да. Беғайр заяве ки бо дар мақсад Екатеринбург гостиница ҷудо кардан, хӯрдан, ҳамаи расход мумкин то 20 000 рубл шавад. Бародаре ки дар Екатеринбург ё дар шаҳрҳое ҳастанд ки фирмое ки очни собеседованиятона мегзаронанд, шумо агар расход накунед ё шумо барои шумо плюса минимум 20 000 15 000 рубл минуса ай расходтон. Расход ай ҳамин ҷа сар мешавад ва ба вақте ки шумо ай очни собеседование гузаштен, шумо бо дар визавои центр дар кор мешавад, чунки вобаста ба фирмаҳое ки шуморо меёранд барои селское хозяйство, бидан фирмае ки $241, ай $241 то $400 месупоридан, и вобаста ба он фирмаҳо. Обычно ҳамин одамо $350 супоридан. Ҳамун $350 дар вақте ки шумо месупорен, ҳамун ҳолада чӣ қадар нарх мешавад. Мисол шумо рубл, тенге, сом, сомонӣ, лира, ҳар чизе ки шумо месупорен, ҳамун ҳолада $350 примерно мегирем, чӣ қадар ба нархи ҳамун пули шумо мешавад, ҳамунро ҳисоб мекунем. Ва баъдан
билет. Бародаре ҳастанд, ки очни собеседование меоянд мегзаранд, онлайн собеседованиеро мегзаранд, гузаштан мегӯянд ва ё баъд мисол мехезанд мераванд дар Узбекистон ё ки дар Тоҷикистон ё ин ки дар Алмато ё ин ки дар Турсия мегзаранд барои визашонро падават карданда. Мисол визаои центрда падават карданда $350 ки шумо испуред, ин ҳам ҳисоб мешавад, нархномаи шумо дар ҳисоб мешавад. Ё ҳамаша ҳисоб мекунед, чӣ қадар расход мекунед. Ва ҳам хотири ва билета шумо аз бародаре ҳастанд, ки вақте ки мегзаранд ҳамаи чизшон торӣ мешавад. Мисол оила доранд, фарзанд доранд, ё ки ҳар як инсон дар зиндагии худаш сели хича дорад. Мисол мераванд шаҳрҳои хучон дам мегиранд, то вақти соати визаои центршон омадан шумо меравед мисол бо аю шаҳри шумо то ин Англия омадан чӣ қадар расход мешавад. Ва бисёри бародарҳоро ҳамин бовар кунед, ман дар 200-300 сообщение менависанд, аммо ҳамаш як мумкин ҳар рӯзаш 20-та 30-таш як ҳамин гап бошад, ки чӣ қадар расход мешавад меоӣ. Ва мисол инсону ва ӯ қувватеро надорем, ки ҳар як бародар да фаҳмонам, ки ҳар як тайбада отдельно овоз равон кунем ё ки бинависем, ки ин қадар расход мешавад. Хостум ман видеоро кунам фаҳмонам. Бародарҷоно, ин савол да ягон кас точно ҷавоб дода наметавонад, чунки ин қадар мисол расход мешавад. Бо шумо либосҳо пӯшокае ки мехаред, мисол бародар ҳастанд ҷои Оптум кор мекунанд ва ё Оптум барои худшон мегиранд, ва бародар ҳастанд дар пакхаус чизо кор карданиянд ва ё либосҳои ғафс барои худшон мегиранд ва ё нархномааш дигар хелай. Ин ҳамааш ҳисобу ҳасаб дорад. Мегӯм, ки мисол шумо бародарҳо ҳастанд 60,000 рубл расход карданд ва бародар ҳастанд 170,000-80,000 рубл расход карданд. Ва бародаре ҳастанд, ки бо уҷа визаои центршонро пур карданда, мисол костномершонро пур карданда пул метавонад ягон касе ки пур кунад, ё заявкаро пур карданда сум метавонанд, ки айтани ва ё пур кунанд, ё бо ягон пасвенди кара меоянд, чунки забондонишон суста, ягон пасвенда пул метавонанд, ки ёро бугзаронанд. ё ҳамаш пул мешавад. Ба ҳамин хотир шумо фикр кунед ва илтимос мекунам, ҳангоми комментарий дар ягон чӣ менависем, хатъ як бор ё ду бор худтон фикр кунед, ки чӣ навистестен ва ҳамун саволро иншоалло бовар дорам, ки пешаи навистанатон худтон ответша мегиред, агар инсони баақл бошад, ки мисол дар вақте мо омадам билет то иҷара 40,000 рубл бошад, 65,000 рубл бошад, ай Россия то Англияра, мумкин ту дар Турсия зиндагӣ кунӣ, ай уҷа то Англияра мумкин 15,000 рубл шавад. Ба ҳамин хотир ин ҳар як кас вобаста ба худтон ки чӣ қадар расход мекунед ва ҳангоми ҳамон расход кардан нархи доллар ё ин ки нархи билет чӣ қадар барои ҳамун нархи давлатии шумо меғалта, ки шумо биёед дар ҳамин ҷа кор кунед. Худованд ҳаматонро нигаҳбон. Ягон саволе ки нагуфта саволҳои шумо доштем, ман ҷавоб дода надода бошам барои расход кардан, дар таги комментария бинависед, то қадри имконам бидан иншоалло кӯшиш мекунам барои шумо пуррар ва хубтар бифаҳмонам. Худованд ҳаматонро нигаҳбон.